салом алайкум бародаро, марди муҳоҷир, умедворам ки ҳаматон созен. Бародаро, ина дидестен, бародарони судагием дар пеши ов аз сарҳад гаштестем. рӯзи шашум биромада будем, имрӯз ҳафтамай ай гаштестем обратно бозгашт аз сарҳад. имрӯз число 7/07/2026. ина бародаро қатӣ бародаро инам ай канали бо акай бобоҷон занг задагиян, бовар ки 10 борам савол додагиян, чӣ хеле бирем намегардонанд, ҳуҷҷатошон соз набуд. ина бародарора ҳуҷҷатошон соз набуд. ина ай худшон мепирсем ба шоҳиди шумо. бародар қарибтар биё, оператор қарибтар биё. ака худат ина акай бобоҷон занг задагиян ай каналаш чӣ хел рафт омад ака? ҳамаш соза. худат самнени дошти ака? самнени дошти ки мегардам усиса худат чи ина ака ман додарам. канал ака бобоҷон ашудаш зангзем бародар акай бобоҷон давол не ягон фреб намекунам. акай бобоҷон реклама мекунам. мора борборда ҷавобгар моем. аз бораи худо ина гап задестам. бе дуруғ аз бораи худо гап занем. ака худат ака ёни ака худат ина ма пате надоштум рафтум омад. ина дидестем. ина ина додаро акай бобоҷон занг задагиям. додаро дар хизматем, занг занем. иншоалло аз бораи худо мебарем, ба қадри имкон мефаҳмонем, мебарем меорем иншоалло. бе дуруғ, бе ягон чиз.